ой духтар, як дам ист. лаба апаҷон. салом алейкум духтарҷон, ту дар ҳамин ошхона кор мекунӣ? ҳа, ҳамин ҷо кор мекунам. косаю табақ мешӯям. маошат чӣ қадар аст? 400-500 сомонӣ. чаро мепурсед? ба ин ҳусну чеҳраи зебо наход косаю табақ шӯӣ. ман меҳнат мекунам. шукр мекунам барои зиндагиам мерасад. ман ба ту кори сердаромаде пешниҳод мекунам. чӣ кор будааст? ман ба тиҷорат машғулам, аз хориҷа бор меорам. чанд вақт аст ки ёрдамчӣ мекобам. биё ҳамроҳи ман кор кун, хориҷаро ҳам мебинӣ, пули зиёд меёбӣ. не апаҷон, наметавонам. ман на маълумоти олӣ дораму на шиносномаи хориҷӣ. фикри инро накун, ман ҳамаашро ташкил мекунам. ту фақат ба сафар тайёр шав. ба дубай ки расидӣ, писари ман туро пешвоз мегирад. алло, салом. як пари чеҳраи дигарро равон кардам. нозанин ном дорад. қабул кунед, фиристодани ҳаққи маро фаромӯш накунед. ба фурудгоҳ меравӣ, аз тайёраи самти душанбе бори навро мегирӣ, меорӣ. салом, нозанин ман ҳастам. апаи роҳила маро аз душанбе равон кард. салом, бори шумо тайёр аст. рафтем, мошин дар берун. ман об, марҳамат бинӯшед. ҳаво имрӯз камтар гармтар аст. моли хуб, дар ҳақиқат зебо будааст. гирифта ба хона дароред. аз тоҷикистон як паричеҳраи дигарро оварданд. омада қабул кунед. нархи ин пари 2 карат қиматтар аст. разилон, шумо чӣ кор мекунед? чаро аз ман намепурсед? ба мо ризоияти ту дар кор ҳам нест. ин чӣ коре кардаам буд? чаро ба он зани маккор бовар кардам? ними нон роҳати ҷон буд. ман озодиамро қурбони ҳавову ҳавас кардам. ман ба ту кори сердаромаде пешниҳод мекунам. чӣ кор будааст? ман ба тиҷорат машғулам, аз хориҷа бор меорам. чанд вақт аст ки ёрдамчӣ мекобам. биё ҳамроҳи ман кор кун, хориҷаро ҳам мебинӣ, пули зиёд меёбӣ. ман медонам ки шумо чӣ нақша доред. занону духтаронро шумо ба хориҷа бурда ҳуҷҷатҳояшонро мегиред, онҳоро истисмор намуда беобрӯ месозед. ман иффату покдоманӣ ва озодиро бо чизе иваз намекунам. шумо барои ин амалатон дар назди қонун ҳатман ҷавоб хоҳед гуфт.